бинандагони азиз, мухлисон ва ҳаводорони гӯштини миллӣ, инҷо шурӯъ мешаванд рақобатҳо баъди ҳамагӣ чанд лаҳзаи дигар ва мову шумо албатта ки рафти рақобатҳоро бо ҳам якҷо тамошо хоҳем кард. ҳоло дуварон ба майдон меоянд ва акнун варзишгарон даъват карда мешаванд. паҳлавонон сараввал байни мардон рақобатҳо шурӯъ хоҳанд шуд. дӯстони азиз, ва дар вазни зери 78 кило фикр мекунам ки бояд рақобат намоянд. варзишгар аз кишвари мо шурӯъ хоҳад кард рақобатҳоро имрӯз. ва ҳоло ҳама ҷузъиётҳои расмӣ қабл аз шурӯъи рақобатҳо хуб иҷро мешаванд ва улуғбек раҳимов бар муқобили бори маёнде андари майдони рақобат шуд ва ҳоло даст ба гирибон аст бо рақиби худ. аввалин кӯшиши раҳимовро мебинем. дирӯз теймур раҳимов дорандаи медали биринҷии бозиҳои олимпӣ дар варзишгоҳ дар ин маҷмӯаи варзишӣ буданд ва бовар дорем ки имрӯз ҳам хуб куҷое нишастанд, ҳарчанд ҳоло коргардон барои мо нишон надоданд ва хуб дастгирӣ хоҳанд кард улуғбек раҳимовро ки акнун сулолаи раҳимовҳоро хуб яъне идома диҳандаи ин роҳ аст. рақобат идома дорад ва абори талош карда истодааст ки пеш аз ҳама аз чанги раҳимов раҳо шавад. идома меёбад ҳоло рақобат ва асоси ҳаракатҳои абори ин фирор кардан аст аз усулҳои иҷро мекардаи улуғбек раҳимов. огоҳии аввал барои рақиби раҳимов дода мешавад. ва рақиби хуб улуғбек раҳимов намояндаи Конго аст аз қитъаи Африқо. то ҷои мушкил идома дорад ин рақобат. мушкил идома дорад дар вазни зери 95 кило. ва як ҳаракати хуби дигари улуғбек раҳимов, аммо муваффақ намешавад инҷо паҳлавони мо то ин ки рақибро ба тахтапош бизанад, вале ба ҳар ҳол барои ин ҳолат ба ӯ имтиёзи бадан дода шуд. дубора
талош мекунад Луғбек Раҳимов. қариб буд ки ин дафъа сари китф мекард бориро, аммо муваффақ нашуд. аз дасту гиребони рақиб мегирад Луғбек Раҳимов ва иҷрӯи ёботи усули ҳалукро мебинем аз тарафи Луғбек Раҳимов. албатта каме ҳоло мушкилӣ кашида истодааст Луғбек Раҳимов. асосан мушкилӣ аз он аст барои Луғбек ки рақиб ҳамеша дар ҳоли фирор кардан аст. баъзе вақт паҳлавонони мо рост куштӣ мегиранд, аммо махсусан Абори яъни ҳол хеле хуб фирор карданро балад аст ва ӯ дар ҳар лаҳза кӯшиш карда истодааст ки аз чанги Раҳимов халос шавад. хуб дар майдони дигар ҳоло рақобатҳо байни бонувон идома доранд. инҷо намояндаҳои Конго ҳам ҳастанд ки албатта рафти ҳунарнамоии Абориро хуб ҳоло ба навор мегиранд. ҳатто танбе ҳатто гирифт Абори ва ҳамаки 24 сония дигар боқӣ мемонад то поёни рақобати Луғбек Раҳимов ва ҳамон як имтиёзи бадан ягона дастоварди Луғбек Раҳимов аст то ин ҷо. ва тамом ва ҳамон як имтиёзи бадан Луғбек Раҳимов пирӯз мешавад ва даври дигар мегузарад. акнун дар вазни зери 95 кило. табрик мегӯем ин ғалабаро ва боз ҳам интизор мешавем ва варзишгарони дигар. хуб ҳоло мо саҳнаҳои такрорро мебинем он ҷое ки Луғбек Раҳимов Абориро хуб аз пой афтонд ва барои ин имтиёзи бадан гирифт. Representing
دوستان ارجمند ادامه می‌یابد گزارش ما مستقیما از جریان برگزاری اولین چمپیونات جهان اوید و گشتینگیری و حالا اکنون دوستان ارجمند پس از رقابت اول در وزن زیر 95 کیلو که اولوغبک رحیموف پیروز شد از کشور ما، یعنی اولین ورزشگری ما در اولین رقابت الله ظفر یافت، رقابت دیگر شروع می شود بین ورزشگری ما کرامت الله حکیموف و ورزشگر از افغانستان فرید نظری محمد. ورزشگری ما با خیلت سبز است، رقیبی و لباسهای سفید دارد و ادامه می‌یابد. رقابت بسیار چالوک به نظر می‌رسند هر دو هم و ورزشگران افغانستانی نیز خیلی آشنایی با گوشتین ملی تاجیکی دارند، به خاطری که مخصوصا در منطقه آسیای مرکزی این نمودی ورزش تا جای خیلی معروف است و همیشه در جشن‌ها در مسابقه‌های گوناگون البته که پهلوانان گوشتینگیری میکنند. حالا آگاهی داده می شود برای فرید نظری محمد حکیموف تمامی کوشش‌های خود را کرده است. زالا از کمربند رقیب میگیرد و یک حرکت دیگری او، اما در این حالت نظری محمد باز هم خود را رها کرده توانست از چنگال کرامت الله حکیموف. خوبی دیگری کرامت الله، اما تا آخر او نتوانست خوب اینجا رقیب رو به زمین افشاند. به این خاطر بازم امتیازی به دست نمی آورد. اگر میشد پس کمی امتیازی بدن بود برای کرامت الله حکیموف. ولی دوباره اکنون به پا میشوند و از مرکزی میدان آغاز میکنند رقابت رو. یک کوشش خوبی محمد فرید رو هم میبینیم، اما پهلوانی ما در آخر رقیب رو از پا افشاند و امتیازی بدن میگیرد. حالا کرامت الله حکیموف این خوب است، البته یک قدم به پیش گذاشت پهلوانی تاجیک پس از اولوغبک رحیموف. خب کرامت الله حکیموف نیز وظیفه دار است که پیروز شود در این رقابت و عموما در وزن زیر 95 کیلو باید که نامزدها محض از کشور ما باشند برای به دست آوردن مدال های طلا و عموما جایزه ها. تنبه برای نظری محمد فرید. حالا 2 دقیقه و 15 ثانیه دیگر وقت است و دوباره با پهلوانان اشاره میکنند که لباسهای خود را درست کنند. و اشاره گیرید رقابت ادامه می‌یابد. برای پهلوانی افغانستانی عموما یگان شانسی دیگر نیست و یگانه راه برای او خب یا با تختپوش زدنی کرامت الله حکیموف است که ما البته این چیز رو نمیخواهیم و اینکه عموما برتری پیدا کردن نسبت به ورزشگری ماست. در صورت غیر این همه چیز الله بر ضد او است و کرامت الله حکیموف پیش صف هم هست.
Караматло Ҳакимов бисёр мутамарказ аст ва хеле ҷиддию бодиққат ҳоло амал карда истодаасту махсусан ҳаракатҳои пӯи рақибро кӯшиш мекунад ки пеш аз ҳама контрол намояд, ба хотире ки дар як фурсати кӯтоҳ назари Муҳаммадфарид ҳатман шонс пайдо хоҳад кард. бисёр сахт кашмакаш мекунанд бо ҳам паҳлавонон, вале касе усуле иҷро намекунад. ҳадақал мо интизорем ки Кароматло Ҳакимов дар ҳамин 20 сония охир як дафъа сари зону менишинад. албатта барои ӯ мушкил аст ин корро кардан, ба хотире ки Фарид пеш аз ҳама мегурезад, фирор мекунад дар чунин вазъиятҳо. сонияҳои ба шумор ва гузаштани вақт ба фоидаи албатта ки Кароматло Ҳакимов аст. ва ҳамин тамом дар ин рақобат ҳоло Кароматло Ҳакимов паҳлавони дигари мо дар вазни зери 95 кило пирӯз мешавад ва ба марҳилаи баъдӣ мегузарад. ин ғалабаро ҳамо табрик мегӯем. ин аллакай пирӯзии дуюмин варзишгари мост дар оғози рӯз, дар оғози рақобатҳо ва ин дастоварди то ҷои хубам ҳаст. муборак бошад пирӯзӣ дар чемпионати ҷаҳон. интизор мешавем рақобати дигарро пеш аз он бошад. мо лаҳзаҳои хуб такрориро аз ҷараёни рақобати назари Муҳаммадфарид ва Кароматло Ҳакимов. рақобати навбатӣ. баъди чанд лаҳзаи дигар шурӯъ мешавад. хуб доварон ҳоло ба майдон ташриф оварданд ва мо интизор мешавем паҳлавононро. ёдовар мешавем ки акнун аз кишвари Покистон Шаҳзед ҷанҷуа ва аз Русия Игор Долганов با هم باید رقابت میکردند، اما نماینده پاکستان نیست و ایگور دلدانوف به رقیب ظفر می‌یابد و دست بالا میشود و خوب بعد دوری هشت فینالی میگذارد. اگر رقابت دیگر آغاز خواهد گشت و بعد از این در وزن زیر 95 کیلو خب نماینده آلمان بیسچوف یوناتان و رقیبی از هندوستان چاوخان کوماریاش با هم رقابت خواهند کرد. ولی نماینده آلمان حالا در کنار ما و شما است. جوناتان بیسچوف و رقیبی او یاش کومار چاوخان از هندوستان. در وزن زیر 95 کیلو نهانیست بین هم رقابت خواهند کرد و اولین بار اکنون اشتراکچی چمپیونات جهان در رشته کشتیگیری اند.
дар гилеми дигар, дар майдони дигар рақобатҳо байни бонувон низ идома доранд. ҷонатан бисшов ва рақиби ӯ Чавҳан муаррифӣ мешаванд. хоб намояндаҳои кишвари Ҳиндустон ҳам ҳузур доранд дар ин майдон. ҳамтимони Чавҳан ва мураббиёни ӯ. оғоз мешавад акнун рақобат. хеле бо суръат инҷо ҳаракат карда истоданд. кӯшиши нахусти Ҷонатан Бисшовро мебинем ки натиҷае ба даст наовард баъди хуб ин амал. боз дошта мешавад рақобат бо ишораи довар, бо ишораи истед албатта. гиред дубора шурӯъ мекунанд аз марказ ва аллакай намояндаи Ҳиндустон як огаҳӣ дорад. шуан қариб буд ки аз камари рақиб ӯро мебардошт, аммо муваффақ нашуд. усули камариро иҷро кардани буд инҷо Яш Кумар Чавҳан, аммо муваффақ нашуд. қувваи ҳарду ҷониб баробар ба ҳам ба назар мерасад, аммо талошҳои Ҷонатан Бисшов зиёдтар ҳам ҳаст. инҷо як ҳаракати дигари махсусан намояндаи Олмон, паҳлавони Олмонро дидем ва хуб рақибро ба замин афтонд ва инҷо хуб имтиёзи бадан ба ӯ дода мешавад. буза ҳаракати дигар берун аз майдон будин, вале ба ҳар ҳол ҳалол аст. Яш Кумар Чавҳан хеле зебо гӯштӣ гирифт ва Ҷонатан Бисшовро аз пой афтонд, ба тахта пушт зад ва акнун баранда мегардад дар вазни зери 95 кило дар марҳилаи аввал. намояндаи Ҳиндустон. чӣ гуна ҳалоки пушти пой ва рақибро ба тахта пушт дод.
دوستان عزیز، مخلصان و علاقمندان و هواداران گوشتی ما ادامه میدیم گزارش خود رو و اکنون در وزن زیر 95 کیلو نماینده فلسطین ناصر برغوتی و نماینده ازبکستان ارکین کوزاکوف با هم دست به گیری مانند و رقابت نموده ایستادند در میدان. البته که برای نماینده ازبکستان این رقابت آسان است، چون که این نمودی ورزش خیلی مشهور و محبوب است در کشور ازبکستان حتی و ما می‌دونیم که البته پهلوانان ازبک حتی در مسابقه‌های بزرگی میدانی ما آماده اشتراک می‌کنند، حتی در جشن‌های نوروزی ما خب در عموم مسابقه‌های سنتی و برای نماینده فلسطین ناصر کمی مشکل می‌شود رفت این رقابت، ولی پیش از همه احتیاطکاری کرده ایستاده است و وقتی برگشته اوست که در دور اول علاقه بر مقابل پهلوان ازبکستانی در رقابت است. ارکین کوزاکوف سری کیف کرد رقیب خود از فلسطین رو و این است احترام به رقیب، این است همان رسالت اساسی ورزش که دوستی و احترام یکدیگر رو باید خوب تلقین کنند به دیگران. و ارکین کوزاکوف پس از شکست دادن رقیب اینجا دوباره او رو سری پا میکند و کمک میکند که به پا برخیزد. حالا باشد با چنین زیبایی، با چنین خوب مهارت خاص نشان دادن او ظفر می‌یابد در این مرحله و بعد دوریش یک نهایی رخ خط میگیرد. صحنه تکرار رو انتظار میشویم بی‌صبرانه، به خاطر که محض همین گونه حالت‌ها البته جالبند تماشا کردنشان و کس از تماشای چنین حالت‌ها عموماً سیر نمی‌شود. ببینید چی گونه پای خود را گذاشت و عموماً سر زانو هم ننشست. با یک حرکت رقیب رو چنان برداشت و زد که اصلا یگانه کاری که رقیب می‌توانست کرده این بود که انتظار شود که به زمین فرود می‌آید. دوستان ارجمند، مخلصان و علاقمندان کشتین، گزارش مستقیم ما ادامه می‌یابد و در اولین چمپیونات جهان در رشته کشتینگیری حالا رقابت‌ها ادامه می‌یابند و اکنون پهلوان تاجیک با یک تک سبز در میدان است. اولوغبек رحیموف در وزن کمتر از 95 کیلو بر مقابل رقیب خود از استونیا الکساندر. اولین حرکتی خوفناک را دیدیم اینجا ما. و یک امتیازی بدن برای پهلوان از استونیا داده می شود. اولوغبек رحیموف باید فعال شود. پهلوانی ما
بسیار حرکتی زیبا و پرتاب خوبی اولوغبек раҳимов. اکنون شماره امتیازها برابر می شود. 1-1 از روی امتیازی بدن. مخلصان خیلی اینجا توجه دارند و آرامانه دستگیری میکنند. این دفعه پیگیری میکنند طرف رفتی رقابت را، چون که رقیبی اولوغبек раҳимов نیز از آغاز خود را فعال نشان داد و اول او امتیاز به دست آورد. حالا همه خاموش متوجهند که کی اولوغبek раҳимов او را برای این فعالیتش جزا میدهد. اولوغبek раҳимов دوباره از زیر بانی رقیب میگیرد. در حال و موقع خود را مستحکم تر میکند. کفکوبیوی مخلصان را میبینیم، میشنویم به خاطر هنرنمایی اولوغبek раҳимов. هر دوم از یکدیگر سخت احتیاط میکنند. این علاقه دوری هشک نیهویی است دوستانی عزیز. در مرحله گذشته اولوغبek раҳимов مقابل پهلوان از کنگو باری مایونده رقابت کرده بود و حالا آگاهی اینجا داده می شود برای الکساندر مرملیوک از استونیا. ادامه می‌یابد رقابت بعد درست کردن یک تک خود از طرف اولوغبek раҳимов. و اینجا یک پوزنی زیبا در جوی اولوغبek. حالا حرکت بعدی او زیباتر بود و برای این البته امتیاز به دست نمیارد. از سری حسین رقیب گرفتنی است اولوغبek раҳимов، ولی حالا از یک طرف باید او توجه کند به حرکت های پای رقیب. به این خاطر کمی براش مشکل است. وقت خیلی کم باقی میموند. 35 ثانیه دیگر. همگی 35 ثانیه دیگر فرصت دارد. حالا کمتر از این تا 30 ثانیه. اولوغبek раҳимов و در لحظه اخیر او تلاش‌های خود را انجام میده. سری زانو می نشیند اما
حالا نتوانست. خب هدف خود را عملی کرده. وقت به پایان میرسد. بله وقت به پایان میرسد در رقابت وزن خب زیر 95 کیلو و در این نبرد باز هم پهلوانی ما پیروز می شود. улуғбек раҳимов و پیروزی او به آن خاطر است که یک آگاهی به الکساندر مرملیوک داده بود دوور، ولی از روی امتیاز آنها به هم برابر بودند. раҳимов меравад акнун ба даври чаҳоряк ниҳоии мусобиқа. ӯро табрик мегӯем. پهلوان از سینگاپور به میدان می آید. آرون انجی در وزن زیر 95 کیلو. رقیبی او از رومینیا پاول بولوفان باید در این رقابت می بود ولی نیست و آرون انجی از سینگاپور پیروز اعلام کرده می شود در این جفت. بله دوستان عزیز، اکنون در این مرحله کرامتالله حکیموف نمایندگی میکند جمهوری تاجیکستان رو و کرامتالله حکیموف در دور اول بر مقابل رقیب خود از افغانستان گشتین گرفته بود. البته اونجا براش پیروزی با آسانی به دست نآمده بود. حالا امتیاز اول، امتیاز بدن الکی برای حرکت یکم به کرامتالله داده می شود. یگانه برتری عبدالله امان از اردن این است که او با قوای تازه به میدان می آید. یعنی در مرحله اول رقابت نکرده بود به خاطر نبودن رقیبش. حالا اکنون در این دیدار پهلوانی ما در حال است که قبلا یک رقابت داشت و قوای او صرف شده بود در اون رقابت.
دوستان و هواداران به خاطر این برنامه کرامت الله حکیم. حالا پهلوانی ما امکان پیدا نمیکند که از گریبان رقیب بگیرد. اینجا موفق میشود و اما داور اشاره میکند که دوباره از مرکز ادامه بدهند رقابت رو. آگاهی قبلتر از این برای کرامت الله حکیموف بود، حالا برای احمد امان از اردن نیز آگاهی داده میشود. ادامه می‌یابد اکنون هم مبارزه برای راحتی دوری چهار یک نهایی را به دست آوردند. و کوشش بسیار زیبای کرامت الله حکیموف. او در دوره یک نهایی نیز دست بالا می شود و اکنون اشتراکچی دوره چهار یک نهایی چمپیونات جهان است. نه پهلو بها داده می شود این عملی و حالا باید رقابت رو ادامه بدهد. پهلوان تاجیک کرامت الله حکیموف اصلا انتظار بودیم که حلال بها داده می شود این چیز. آن لحظه که رقیب رو سر کتف کرد و به زمین زد کرامت الله حکیموف. به هر حال پیشرفتی پهلوانی ما جدی‌تر شد. نه در حقیقت اونجا پهلو بوده است و عموما یک قسمی بدنی پهلوانی اردن یعنی پهلوی او به زمین زد. اولا حالا امتیازی بدن به دست می‌آورد عبدالله امان محمد نیست. 1 دقیقه و 41 ثانیه دیگر حالا وقت است. آخرین دقیقه رقابت دوره 8 نهایی بین پهلوان اردنی عبدالله و پهلوان تاجیک کرامت الله حکیموف ادامه دارد. پهلوان ما از گریبان رقیب هنوز میگیرد و کوشش میکند که سر زونو بنشیند اما موفق نشد. رقیب کرامت الله حکیموف نیز خیلی پرقوت به چشم می‌رسد. وقت کم باقی میماند و
عبدالله همون سخت خسته است. و تمام. رقابت دور شکنویی بین عبدالله امون، محمد مقداد و کرامت الله حکیمов به پایان میرسد و اینجا پهلوانی ما پیروز می شود و به دور چهارک نیویی را ختم میگیرد. خب دوستان عزیز، حالا رقابت‌ها ادامه دارند و ما بعد چند لحظه دیگر رقابت نوبتی را می‌بینیم که آغاز خواهد گشت. و پهلوانی تاجیک در این رقابت بر مقابل نماینده روسیه مبارزه خواهد کرد. حالا ایگور دالگانوف بر مقابل اکمل مرادوف در نبرد است. برای اکمل مرادوف رقابت کمتر مشکل شد و ورزشگری ما به هر حال کوشش میکند که اولین اصول رو هم اجرا نماید. اینجا قوای هر دو پهلوان تا جای برابر به چشم میرسد. ایگور دالگانوف قریب بود که اینجا پهلوانی ما را سر کتف میبرداشت، اما اکمل مرادوف نیز متوجه هست به همه چیز.
рақобат дар вазни зери 95 кило идома меёбад. маълум аст ки мушкили кашидаи 17 сола Акмал Муродов инҷо баъзе аз бартариҳо аз ҷониби Гордалганов дида мешавад. Дастуни дарозию пеш аз ҳама барояш каме бартарӣ медиҳад ва як ҳаракати хуби дигар аз тарафи Акмал Муродов, аммо нашуд. бозам ӯ муваффақ нашуд дар ин ҳолат. камтар аз 2 дақиқаи дигар боқӣ мемонад. На касе огоҳӣ дорад, на касе танбеҳ дорад, на касе имтиёзи паҳлӯву имтиёзи бадан. ҳама рақамҳо сифранд ва рақобат идома дорад. буз як кӯшиши дигари Игор Далганов. 1 дақиқа ва 11 сони дигар вақт. инҷо ба паҳлавони рус имтиёзи бадан дода мешавад. бибинем мо такрори ҳамон ҳолатеро ки Игор Далганов имтиёзи бадан ба даст овард баъди аз по афтондани Муродов. сониҳои ба шумор, яъне охирин дақиқа идома дорад ва бояд тамоми ҷаҳду талоши худро намояд дар ин ҳолат Акмал Муродов. вагарна ӯ фурсати рафтан ба даври чорякниҳоиро аз даст хоҳад дод. ва аввалин бохти як паҳлавони мо дар баргузории чемпионати ҷаҳон хуб имрӯз мешавад. таваҷҷӯҳ мекунем. بیست ثانیه دیگر. پونزده ثانیه باقی بماند. هنوز پهلوانی ما امتیازی ندارد. او کوشش کرده ایستاده است. اما برای ایگور دالگانوف کشال دادن وقت این خود باعث پیروز گشتنش می شود. و او همین کار رو هم میکند. با یک امتیازی بدن نماینده روسیه ایگور دالگانوف ظفر می‌یابد در این مرحله بر پهلوانی ما اکمل مرودوف و بعد دوری چهارگیری می‌گذارد. هرچند اکمل مرودوف خیلی زیاد تلاش کرد اما او در این نبرد امتیاز به دست آورده نتوانست.
بار دیگر درود میگویم با همه شما مخلصان و هواداران گوشتین ملی. گوشتینگیری چمپیونات جهان است. نخستین چمپیونات جهان در تاجیکستان روز دوم رقابت ها ادامه دارد و مکنون توجه میکنیم با وزن 95 کیلوگرم در مرحله دوم رقابت ها. اینجا میبینیم یکی از پهلوانان موفق ایرانی مسعود غنیبازو از جمهوری اسلامی ایران با یک تکی سفید بر مقابل حریفش از هندوستان یاشار کمار چاوخان سنجی میکند و البته که غنیبازو از آن پهلوانانی است که در کشتیگیری هایی که در سطح بین المللی در تاجیکستان برگزار می شود زیاد شرکت نموده است و تجربه بسیار هم عالی هم دارد این پهلوانی ایرانی. و اکنون میبینیم که در مرحله اولی رقابت ها میتواند که این پهلوانی کم تجربه را از کشور هندوستان شکست دهد. غنیبازو از گوشتین ملی گوشتینگیری از قاعده های آن به خوبی آگاه است و از بالا داشتن برای او خیلی موافق است و حلقه درونه را اگر به خوبی استفاده برد تا با خیر و اینجا امتیاز حلال است که من میکنم چون اجرای اصول از مرکز گیریم صورت گرفته بود. اما علی بیگ دلشادزاده این رو هم تصدیق میکند با امتیاز حلال. پهلوان ایرانی مسعود غنیبازو توانست که اینجا دست بالا گردد روی خود را به مرحله دوم هموار سازد. معذرت روی خود را به مرحله چهار یک نهایی هموار ساخت پهلوان ایرانی چون در دور اول نماینده یونان را شکست داده بود و یاشار که در دور اول آزاد بود رقابت ها را از مرحله دوم شروع کرد و همینطور پهلوان ایرانی با مرحله چهار یک نهایی می رود. خب بیننده عزیز، آن نفرانی که اکنون توجه دارند به گوشتینگیری که در شهر دوشنبه در پایتخت تاجیکستان عزیز بار اول چمپیونات جهان در رشته گوشتینگیری برگزار گردید که نمایندگان بیش از 60 دولت جهان به تاجیکستان آمدند. اما کنون خسرو شایف داور درجه بین المللی از تاجیکستان داوری مرکز است و بعد از چند لحظه اکنون رقابت هم شروع می‌گردد. خوب نماینده ترکمنستان قوانچ بگالیف بر مقابل حریفش از قرقیزستان بکسولتان عبدالکریم باید اندر میدان شود اما بکسولتان با میدان وارد نشد و بدون رقابت نماینده ترکمنستان با مرحله بعدی میگذارد. خب اکنون بکا گویناشویلی یکی از جودوچیان موفق گرجستانی با یک تک سفید بر مقابل حریفش اندر میدان می شود. بکا گویناشویلی خب همین طور برای راه یافتن به مرحله دومی رقابت ها اینجا بکا گویناشویلی از گرجستان بر مقابل حریفش ادوین کالاس
дар ин майдон шуд ки мебинем дар ин мубориза паҳлавони соҳибтаҷрибаи курдистонӣ чӣ гуна ҳунарашро нишон медиҳад. бо яктаки сафед Бека Гвинашвили нерӯсанҷӣ мекунад, вале инҷо зидди ҳамларо ба таври олӣ иҷро кард Эдвин Калас. имтиёзи баданро ҳам соҳиб мешавад Эдвин Калас. фичори Гвинашвили ва он низ имтиёзи баданро соҳиб мешавад. акунун ҷуброн мекунад он имтиёзе ки аз даст рафта буд. дар чемпионати аврупо муваффақиятҳои хеле зиёд дорад дар риштаи гӯштини ҷудо. Бека Гвинашвили паҳлавони 28-солаи гурҷистонӣ ва яке аз чеҳраҳои хуб ҳам ҳаст дар ин ришта, дар риштаи ҷудо. ва чун мебинем дар майдони гӯштингирӣ ҳунарашро акунун ба таври азанда нишон медиҳад. ӯ аз боло мехоҳад дорад ва имтиёзи ҳалол. чӣ гуна зебо инҷо дурахшид Бека Гвинашвили. албатта таҷрибаи боло он касбияти арзандае ки дар мусобиқоти бонуфуз дорад имрӯз Бекаро ғолиб гардонид ва ӯ акунун марҳилаи баъдӣ мегузарад. дорам ҳунари олӣ ҳамин нишонад аз боло доштан ва баъдан бубинем пойзанӣ бисёр ҳам саривақтӣ аз ҷониби Бека Гвинашвили ӯро ғолиб гардонид. бениҳоят партофти олӣ, ҷаззоб ва диданӣ. ана ҳамин пойзанӣ аз самти қафо бисёр ҳам кӯмак кард ба паҳлавони гурҷӣ ки дар ин мубориза муваффақ шавад. ҷавонӣ шудани гӯштини миллии гӯштингирӣ, албатта мо рӯзи қабл ҳам қайд карда будем ки ин на танҳо нишон додани ҳунару малакат ё паҳлавонӣ, албатта муаррифии фарҳангу урфу одати тоҷикон дар сатҳи ҷаҳон ҳам ба ҳисоб меравад. ва акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба набарди дигар. Эркин Казаков аз Узбекистон бар муқобили ҳарифаш аз Украина Ярослав Куликовский дар ин майдон мешавад. Казаков ҳунари шоиста дорад, албатта дар риштаи гӯштини ҷудо ҳам дар сабқатҳои мухталиф ширкат мекард. бо яктаки сафед аст Эркин Казаков ва Ярослав Куликовский аз Украина яктаки сабз бабар кардааст. ин ҳам дар марҳилаи дуюми нерӯсанҷиҳои вазни то 95 килограмм аст ки мебинем нахустин расишҳо аз ҷониби Эркин бисёр дар сатҳи олӣ буд ва дар ин мубориза бе ягон шаку тардид муддаӣ Эркин Казаков ба ҳисоб меравад аз Узбекистон, чун ӯ дар риштаи гӯштини миллӣ ки наздикӣ дорад ба гӯштини кураш узбекӣ таҷриба ва ҳунари хеле шоиста ҳам дорад ва чун мебинем мавқеиятро ҷӯё мешавад барои партоф намудан аз боло медорад. Ярослав Куликовский
эркин казаков дар марҳилаи аввал намояндаи фаластинро шикаст дод. масер баргаучӣ ва ба ин ҷо омада кунун як қадами дигар барои ин паҳлавон барои роҳ ёфтан ба марҳилаи чаҳору якниҳоӣ ва ин ҷо бо имтиёзи комили ҳалол ҳарифро таслим мекунад эркин казаков. чун мо ишора кардем бе ягон шаку тардид дар ин мубориза эркин муддаӣ дониста мешуд ва ба марҳилаи чаҳори якниҳоӣ ҳам роҳи худро ҳамвор кард. ҳалоки берунаро бисёр дар сатҳи олӣ истифода кард эркин казаков ва бо имтиёзи ҳалол тамошобинони гиромӣ, ҳамакнун рақобатҳои марҳилаи нимниҳоӣ дар вазни то 95 килограмм доир мешавад ки улуғбек раҳимов паҳлавони шинохтаи кишвар бо яктаки сафед ва рақиби ӯ аз Сингапур Арон ворidi майдон шуданд. рақобати онҳоро довараи Туркменистон Мурад Қурбанов ҳакамӣ карда истодааст. ҳаракатҳои улуғбек раҳимов дар ин марҳила дар оғози нерӯсанҷӣ хуб аст. як ҳаракати ҷолибу дидани аз ҷониби улуғбек раҳимов ва имтиёзи паҳлӯро барои ӯ довари нерӯсанҷӣ нишон медиҳад ва ҳатто ба ҳалол ҳам наздик буд ва идомаи нерӯсанҷиро боз улуғбек раҳимов пешсафиро дар ихтиёр мегирад. кӯшишҳои дигар бораи улуғбек раҳимов, як пойзани зебояш ки имтиёзи бадан баҳогузорӣ карда шуд. боз як ҳаракати дигари ӯро дар сонияҳои охирини дақиқаи аввали қувозмоӣ мушоҳида намудем ки бо ҷидду ҷаҳд ва чӣ гуна партофти зебо улуғбек раҳимов ҳамин тавр дар марҳилаи чаҳори якниҳоӣ ғолиб омад ва роҳашро ба марҳилаи нимниҳоӣ аввалин чемпионати ҷаҳоноид ба гӯштингирӣ ҳамвор мекунад. бисёр ҳунарнамои арзандаву шоистаи улуғбек раҳимовро дар баробари паҳлавони Сингапур дидем ки камтар аз 2 дақиқа барои ғолиб омадан барои улуғбек раҳимов басандагӣ кард ва бо ҳунару маҳорати олияш ин марҳиларо пушти сар намуд ва ба марҳилаи нимфиналӣ меравад. ҳаворҳои такрориро таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна шоиста ҳунарнамоӣ кард улуғбек раҳимов. мухлисон ҳам баҳри ҳунарнамоии улуғбек раҳимов ҳама аз ҷо бархеста каф кӯбиданд ва рақобати дигар дар марҳилаи нимниҳои вазни то 95 килограмм сараввал паҳлавони шинохтаи кишвар Кароматулло Ҳакимов
бо яктаки сафед вориди майдон шуд ки рақиби ӯ аз Русия аст. рақиби ӯ Игорь Долганов аз Федератсияи Русия бо яктаки сабз рақобатро оғоз намуданд. Кароматулло Ҳакимов то ин лаҳза расидан рақобатҳои бисёр ҳам зеборо пешкаши дӯстдорону дилбохтагони ин риштаи варзиш гардонид ва дастгирии мухлисон ҳам барои ӯ як рӯҳияи дигар мебахшад. дар нишастҷӯйҳо ҳам падари ӯро мо мушоҳида мекунем ки ҳунарнамоии Кароматуллоро тамошо карда истодааст ва ҳатто дар лаҳзаҳои мувофиқ барояш тавсияҳо ҳам медиҳад ки чӣ гуна ҳунарнамоӣ кунад. ҳаракати паҳлавони Русия Игорь Долганов сараввал як кӯшишро анҷом дод ва довар ҳам ишора кард ки истед ва рақобат аз маркази майдон дигар бора оғоз гардед. талошҳои Игорь ва инчунин ҳаракатҳои пайдарпай Кароматулло Ҳакимовро мушоҳида мекунем ки баҳри расидан ба ҳадафи дар пеш гузошта ҳарду талош мекунанд. Кароматулло Ҳакимов ҳафтаи қабл дар ҷоми раиси Федератсияи гӯш бисёр зебо, бисёр диданӣ ва як пойзание ки Кароматулло Ҳакимовро ба нимфинал мебарад. як лаҳзаи муносибе ки барои ӯ инҷо пайдо гашт, тавонист ки Игорь Долгановро душона замин биёраду ғолиб шавад. ҳамин тавру ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳ мегирад ва бисёр ҷолибу диданӣ ҳунарнамоиро дар баробари ин чеҳра нишон доду бо як партофти ҷолибаш мухлисони гӯштингириро ба по хезонд. наворҳои такрориро таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна Кароматулло Ҳакимов бо як пойзании зебо, бо як ҳаракати ҷолиб душона замин овард ки дигар ба кори пеша карда нуқта гузошт. чеҳраи падари бузургвори ӯро ба мо нишон медиҳанд. бисёр хушҳол аст аз ҳунарнамои зебои писараш ва дар марҳилаи нимниҳоӣ акнун ҳунарнамои фарзандашро пайгирӣ мекунад. устодони барҷастаи гӯштингирӣ ба мо нишон дода мешавад. хайрулло иззатов, Ризқиддин Раҷабов, Аҳтам Раҷабов ва мураббиёни соҳибтаҷрибаи Гӯштин дар майдони имрӯза ташриф оварданд ва аз ҳунарнамоиҳову аввалин қаҳрамонии ҷаҳоноид ба гӯштингирӣ истиқбол мегиранд. ҷуфти навбатӣ вориди майдон мешавад дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ вазни то 95 килограмм. намояндаи ҷумҳурии исломии Эрон
масъуд қавибозу бо гуванч. бегалиев аз туркменистон нерӯсанҷиро оғоз намуданд. рақобати ин ҷуфтро раҳмоналӣ шарипов довари тоҷикистонӣ ҳакамӣ карда истодааст. ду паҳлавони шинохтаи тоҷик улуғбек раҳимов ва кароматулло ҳакимов дар марҳилаи нимниҳоӣ дар вазни то 95 кило акнун бо ҳам қувва месанҷанд ва нафари ғолиб ба финал меравад. ин чеҳраҳо ҳам баҳри роҳ ёфтан як ҳаракати ҷолибӣ. гуванч имтиёзи паҳлӯ барояш меорад. пешсафиро дар ихтиёр мегирад паҳлавони туркманистон. ҳарду ин чеҳра ҳам баҳри роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ нимниҳоӣ бо ҳам талош мекунанд. рақобати ҳарду то ин лаҳзаҳо хуб ба чашм мерасад. ҳарду пай дар пай ҳаракат карда истоданд ва аз имконияти хубе ба миён омада паҳлавони туркменистонӣ соҳиби имтиёзи паҳлӯ гардид ва дар баробари имтиёзи паҳлӯ боз як огоҳиам ба ӯ нишон дода шудааст. идомаи қозмои масъуд ва бегалиев ки ҳарду талош баҳри пирӯзӣ доранд. масъуд аз остини рақиб дар он ҳолати қаблие ки дошт хуб имкониятро аз даст дод ва метавонист ки аз он лаҳза як усули хуберо ба кор бигирад ва он имтиёзи аз даст рафтае ки дар дақиқаи дуюми нерӯсанҷӣ дод метавонист ки аз он ҷуброн бикунад. бо як имтиёзи паҳлӯ ва як огоҳие ки гуванч дорад сабқат миёни онҳо бо маром идома ёфта истодааст. 2 дақиқаи дигар онҳо дар ихтиёр доранд ҳам масъуд ва ҳам бегалиев. ва бегалиев ба усулҳовон ҳаракатҳое ки дар оғози нерӯсанҷӣ дошт мисли он оғози сабқат талош накарда истодааст, зеро ки ӯ пешсаф аст ва танҳо баҳри янамон вақтро ба анҷом расонидан канораҷӯӣ мекунад, чунки дар сурати ба анҷом расидани вақт бо имтиёзи паҳлӯ ӯ ғолиб мегардад. чеҳраи шакар маҳмад мирмаҳмадов ки дирӯз тавонист нишони тиллои аввалин қаҳрамонии ҷаҳонро аз риштаи гӯштингирӣ ба гардан овезад. ба мо нишон дода мешавад ки паҳлӯи ӯ мураббии Темур Раҳимов, Суҳроб Абдураҳмонов нишастааст ва Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов бо як таъби болида акнун нерӯсанҷиҳои имрӯзи рақобатҳоро пайгирӣ мекунад ва ҳунару маҳорати шоистаи ӯро мо дирӯз дар вазни ба изофаи 95 килограмм миёни сангинвазнҳо дида будем ки дар марҳилаи
финали панҷкарата қаҳрамони ҷаҳон аз риштаи кураш муҳсин исомиддиневро шикаст дод. камила бадурова паҳлавони русия нафаре ки он низ дирӯз нишони биринҷиро ба даст оварда буд дар экранҳои мо нишон дода мешавад ва ҳамоно қувваозмои масъуд бо бегалиев идома ёфта истодааст бо як имтиёзи паҳлӯ ҳамоно пешсафи гуанч ҷараён дорад. аз коргардон ҳам арзи сипос мекунем ки ба мо чеҳраҳои саршиноси гӯштини миллии гӯштингирӣ нишон дода шуд ва он ҳама нафароне ки дар ҷараёни ин мусобиқаи муҳташам аввалин қаҳрамонии ҷаҳон саҳм доранд, мо арзи сипосу ташаккурӣ мегӯем ба мухлисон ҳам ки инҷо омада дар ҳар як нерӯсанҷӣ паҳлавононро дастгирӣ мекунанд. камтар аз 30 сония дар рақобати масъуд ва гуанч боқӣ мондааст ва ҳаракатро дар лаҳзаҳои охире ки анҷом дода буданд довар ишора мекунад ки дигарбора нишон дода шавад. нерӯсанҷӣ идома меёбад ва довар ишора мекунад ки дар он ҳолат чизе набуд ва талошҳои масъуд зиёд мешавад, чунки сония ба сония нерӯсанҷӣ онҳо дар анҷоми интиҳо аст ва танбеҳ барои бегалиев гуанч, вале новбаста аз он танбеҳе ки дораду бо як имтиёзи паҳлӯ пешсаф аст. вақт ба анҷом мерасад ва ӯ ба марҳилаи нимниҳоӣ меравад. гуанч бегалиев намояндаи туркманистон тавонист ки бо як имтиёзи паҳлӯе ки дар дақиқаҳои аввали қувваозмоӣ ба даст оварда буд то ба охир имтиёзи ба даст овардаро нигоҳ дорад ва роҳашро ба марҳилаи нимниҳои вазни то 95 кило ҳамвор бикунад. наворҳои такрориро таваҷҷӯҳ мекунем ки дар ана ҳамин ҳолат ҳаракати анҷомдодаи гуанч бегалиев паҳлӯ баҳо гузорӣ шуд ва ӯ бо ин ҳаракати анҷомдодааш тавонист ки ғолиб гардад. чеҳраи саршиноси гӯштини ҷудо, нафаре ки дар мусобиқаҳои тоскулоҳи бузург 5 нишони тилло дорад аз кишвари гурҷистон, бека гвинашвили ки солҳои зиёд дар мусобиқаҳои сайри ҷаҳонӣ ҷудо ҳунарнамоии шоистаи ӯро мо дида будем. имрӯз дар аввалин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ ҳунарнамоӣ карда истодааст. дар марҳилаи чаҳор якниҳои вазни то 95 кило ӯ бо
яктаки сафед ҳунарнамоӣ мекунад ки дар ин марҳила рақиби ӯ аз кишвари узбекистон эркин қазуқов рақиби ӯ аст. ҳарду талош баҳри пайдо кардани мавқеиятро доранд. бека як ҳолати хубро ба миён меорад. ҳаракатҳои ӯро мушоҳида мекунем. ва як ҳаракати олӣ аз ҷониби гвинашвили буд ки имтиёзи паҳлӯ барояш баҳогузорӣ карданд. бисёр як аксулҳамлаи зеборо ба кор гирифт паҳлавони гурҷистон ва эркин казаков бошад. бояд дар баробари ин чеҳра нафаре ки ҷоизаҳои зиёдро аз гӯштини ҷудо моли худ кардааст муборизаро идома бидиҳад, зеро ки дар вазни то 90 кило дар гӯштини ҷудо ӯ яке аз муддаиён дар бештари сабқатҳо ба ҳисоб мерафт ва ҷоизаҳои назарасро ҳам ба даст овардааст ва ҳатто аз қаҳрамонии ҷаҳони ҷудо ҳам нишони биринҷӣ дорад. ҳаракати эркин ва бека ҳам бисёр ҳаракати ҷолибу диданеро дигар бора ба кор гирифт ва тавонист ки дар дақиқаи дуюми сабқат рақиби узбекашро душона замин биёраду роҳашро ба марҳилаи нимниҳои вазни то 95 кило ҳамвор бекунад. ҳунари шоиста ва он қудрате ки бека гвинашвили нишон дод ва он ҳунаре ки дорад тавонист ки ӯро дар кӯтоҳтарин муҳлат ғолиб гардонаду ба марҳилаи нимниҳоӣ биравад. ҳаракати ҷолиби бека гвинашвилиро дар наворҳои такрорӣ таваҷҷӯҳ мекунем ки усуле ки анҷом медиҳад ҳаракати даруниро дар гӯштини ҷудо учимата ном мебаранд ва ин усули дӯстдоштаи маҳз бека гвинашвили ба ҳисоб меравад. ҳаминтар бармегардем бинанда азиз. баъд аз чанд лаҳза боз дар вазни то 95 килограмм марҳилаи ниманиҳоӣ оғоз мегардад ва нахуст мо таваҷҷӯҳ мекунем ба набарди паҳлавони кишвари туркманистон Куванч Бегалиев ва Бека гвинашвили аз Гурҷистон ки яке аз паҳлавонои бисёр муваффақ дар риштаи ҷудо ҳам ба ҳисоб меравад. марҳилаи ниманиҳои вазни то 95 килограмм аст.
خب با یک تکی سفید نماینده ترکمنستان گوانچ بگالیف و این باشد بکا گوگنشویلی از گرجستان که یک تکی سبز ببر کرده است. بسیار هنرنمای عالی داشته این مرحله پهلوان گرجستانی و اکنون توجه میکنیم که بر مقابل پهلوان ترکمنستان چگونه هنرش را نشان میدهد. پهلوان گرجستانی رسیشو از داشتن های عبارت است. چون میبینیم یک زل یکدیگر را داشتن. بکا گوگنشویلی در گوشین جودو تجربه بیشتر دارد و فرصت هم هست که او از آن تجربه بالاش استفاده کند. اکنون تکیه گذاشتن برای پهلوان ترکمنستان گوانچ بگالیف آگاهی آورد. هم رقابت حساس است البته برای هر دو این پهلوانان، چون راه یافتن به مرحله نهایی نبرد نیروسنجی و آن تلاش هایی که در این 2 روز دارند پهلوانان سیاره، البته در این مورد توجه مخلصان را هم باید قید کنیم که وابسته از آنه که کدام پهلوان روی گله می آید با خوبی با خوشحالی با یک هیجان دستگیری میکردند که این چیز الهام دیگر میبخشد به پهلوانان. تنبیه هم میگیرد گوانچ بگالیف و این برای بکا گوگنشویلی بسیار هم خوب است که فشار را باز ادامه دهد، حریف را مجبور کند که کم فعال باشد. و اینجا کم فعالی برعکس بر بکا گوگنشویلی آگاهی میدهد دوبار. اینجا نزدیک بود که ضد حمله را خیلی خوب استفاده کند پهلوان گرجستانی. به هر حال امتیاز بدن را هم صاحب می شود بکا و اشاره میکند دوبار که همین لحظه باید تفتیش کرده شود تا بعدا قراری نهایی برآورده شود. جا وقتی در زمین با زانو نشسته بود پهلوان ترکمنستانی، بعدا فشار رو بکا گوگنشویلی ادامه داد که همین حالت رو بهاگذاری کرد دوبار با امتیاز بدن و اشاره می شود که همه از روی قاعده است، بدن هست یا نه. و از روی گلیم خارج کرده می شود گوانچ بگالیف از ترکمنستان و بکا گوگنشویلی باشد روی خود را به مرحله نهایی وزن 95 کیلوگرم هموار می کند. پهلوان ترکمنستانی گوانچ بگالیف با گرفتن مدال برنجی هم مشرف می گردد در نخستین چمپیونات جهانی گوشتینگیری
ҳамин тавр рақобати нимниҳоӣ дар вазни то 95 килограмм миёни мардон сараввал улуғбек раҳимов бо яктаки сафед вориди майдон мешавад. паҳлавони дигари кишвари мо Кароматулло Ҳакимов бо яктаки сабз. рақобате ки бародарона аст ва мубориза барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ сурат мегирад. улуғбек раҳимов бародари ҷоизадори бозиҳои олимпӣ Париж 2024 Темур Раҳимов барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ бо Кароматулло Ҳакимов сабқатро оғоз мекунанд. ҳамин тавр адои эҳтиром бо якдигар ин ду бародар дастфишорӣ мекунанд ва талошо баҳри роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ аст. ҳам Кароматулло Ҳакимов ва ҳам Улуғбек Раҳимов арзандатарин барои марҳилаи ниҳоӣ рафтан ҳастанд, вале инҷо бояд яке ба финал биравад. ҳамин тавр кӯшишҳоу талошҳои Улуғбек Раҳимов ва пойзаниҳои ӯ дар баробари Кароматулло Ҳакимов сурат гирифта истодааст. кори ҳарду хуб ба чашм мерасад ва ҳарду эҳтиёткорона муборизаро идома медиҳанд. ҳам Улуғбек ва ҳам Кароматулло. ҳаракатҳо ва кӯшишҳои ин ду чеҳраро то расидан ба аввалин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ дар мусобиқаҳои интихобие ки буд мо шоҳид гашта будем. улуғбек Раҳимов барои роҳ ёфтан ба аввалин қаҳрамонии ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ дар ҷоми раиси шаҳри Душанбе дар соли 2024 тавониста буд ки ҳунарнамои шоиста нишон бидиҳад ва маҳз аз ана ҳамон мусобиқа рохати ин қаҳрамонии ҷаҳонро ба даст оварда буд. ва Кароматулло Ҳакимов бошад барои роҳ гирифтан ба ин чемпионати ҷаҳон дар мусобиқаи ҷоми раис федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд тавонист ки дар баробари ҳамаи рақибон ғолиб шаваду ӯ низ ба ин чемпионати ҷаҳон рохат гирад. акнун муборизаи ҳарду ин ду чеҳра барои ба финал рафтани қаҳрамонии ҷаҳон ҷараён дорад ки ҳарду
талош карда истоданд баҳри соҳиб шудани имтиёз ва роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ. бадан барои Кароматулло Ҳакимов баҳогузорӣ карда мешавад. ва ӯ пешсафиро дар ихтиёр гирифтааст. вақт ҳоло кофӣ аст барои ҳам Кароматулло ва ҳам Улуғбек Раҳимов. Улуғбек Раҳимов инҷо як ҳаракат кард. ҳаракатҳои Улуғбек Раҳимов баъд аз он ки имтиёзи баданро аз даст дод зиёд гардид. як ҳаракати хуб, як мавқеияти олӣ барои Кароматулло Ҳакимов буд ва Улуғбек Раҳимов инҷо талош мекунад. камтар аз як дақиқаи дигар вақт боқӣ мондааст ва ҳамоно бо як имтиёзи бадан пешсафӣ бар суди Кароматулло Ҳакимов аст. Кароматулло Ҳакимов ҳам аз пасгиребони Улуғбек Раҳимов хуб доштааст ва Улуғбек ҳам ба осонӣ таслим шуданӣ нест. 19 сонияи дигар боқӣ мондааст ва Кароматулло Ҳакимов чеҳраи Теймур Раҳимов инҷо ба мо нишон дода мешавад ки барои додараш маслиҳат медиҳад ва тавсия медиҳад ки чӣ корро бояд анҷом бидиҳад. як ҳаракат аз ҷониби Улуғбек Раҳимов буд, вале бенатиҷа аст кор. Теймур Раҳимов пайваста барои Улуғбек маслиҳат медиҳад. барои Улуғбек Раҳимов огоҳӣ нишон доданд. ва Кароматулло Ҳакимов худро канор мегирад ва ҳамин тавр маҳз ӯ ба финал роҳ ёфт ва Улуғбек Раҳимов бошад барандаи нишони биринҷии чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ мегардад. акнун Кароматулло Ҳакимов дар марҳилаи ниҳоӣ вазни то 95 килограмм бо ҷоизадори чемпионати ҷаҳон, ҷоизадори бозиҳои олимпӣ оид ба гӯштини ҷудо Бекагвинашвили рақобат мекунад. як рақобати мушкил барои ҳарду чеҳра буд, ҳам барои Кароматулло Ҳакимов, ҳам барои Улуғбек Раҳимов. ва танҳо як имтиёзи ба даст омадаи бадан Кароматулло Ҳакимовро ба финал бурд. падари Кароматулло Ҳакимов инҷо ба мо нишон дода мешавад. Маҳмади Ҳакимов, нафаре ки дар ҳар як нерӯсанҷӣ, дар ҳар як рақобати Кароматулло Ҳакимов паҳлӯи ӯ аст. истиқбол аз пирӯзии фарзандаш мекунаду наворҳои такрори Кароматулло Ҳакимов дар инҷо он имтиёзи ба даст омадаи бадан ки ӯро ба финал мебарад ба мо нишон дода мешавад. иброҳим Каримов аз Ӯзбекистон довари марказ аст ва рақобат дар вазни то
95 килограмм мешавад. намояндаи ҷумҳурии тоҷикистон бо яктаки сафед Кароматулло Ҳакимов дар экранҳои мо шумо аст, ки имрӯз ҳунараш шоиста буд ва бар муқобили ӯ яке аз паҳлавонони хеле муваффақи сайёра Бека Гвинашвили аз Гурҷистон рӯбарӯ мешавад. Бека Гвинашвили бо яктаки сабз аст, намояндаи Гурҷистон, ки дар чемпионати ҷаҳони ҷавонон 2 маротиба унвони қаҳрамониро дар риштаи куштини ҷудо ба даст овардааст. ҳамзамон 2 маротиба дар мусобиқаи мастерс солҳои 2015-2017 ба гирифтани медалҳои тилло мушарраф гардидааст. 5 медали тиллои мусобиқаи гранд-сламро дорад ин паҳлавони муваффақи гурҷистонӣ. амакунун барои Кароматулло Ҳакимов як рақибе рӯбарӯ мешавад, ки аз ҳама ҷиҳат албатта таҷрибаи зиёд дорад, вале паҳлавони мо низ омодагиёш барои нахустин чемпионати ҷаҳон хеле олӣ буд. хуб, ҳамин тавр рақобат оғоз мешавад. Кароматулло Ҳакимов аз Тоҷикистон яктаки сафед дорад. Бека Гвинашвили аз Гурҷистон бо яктаки сабз рақобатро оғоз намуд дар вазни то 95 килограмм марҳилаи ниҳоӣ. аз боло доштан барои Кароматулло хеле мувофиқ аст ва таваҷҷӯҳ барои иҷрои усул бояд бошад. албатта Кароматулло Ҳакимов ҳам дар риштаи куштини ҷудо таҷриба дорад. дар чандин мусобиқаҳо ҳунарнамоӣ кард ва дар риштаи куштингирӣ албатта бештар натиҷаву он таҷрибае ки дорад. Ой, хеле хуб шуд, ки дасташ раҳо шуд паҳлавони гурҷиро, вагарна хеле хатарнок буд барои Кароматулло Ҳакимов. албатта Кароматулло Ҳакимов яке аз паҳлавононе аст, ки инҷо фишориро мо дидем, ки як пойзанӣ дошт ва таваҷҷӯҳ барои ҳалуки беруна. Кароматулло Ҳакимов аз умраи он паҳлавононе ба ҳисоб меравад, ки дар баробари маҳорати хуб доштан ҳамзамон бисёр ҳам одоби воқеан ҳам намунавӣ дорад дар муоширату муомила ва фишори Бека Гвинашвилиро мо инҷо мебинем. хеле хатарнок буд. Маҳмади Ҳакимов, падари Кароматулло Ҳакимов, албатта барои тарбияи фарзандаш саҳми хеле бузург дорад. дар ҳама ҳолат ӯро дастгирӣ мекунад ва аз пирӯзиҳои фарзандаш доимо хушҳол ҳам ҳаст. боварӣ доранд, ки дар макони баргузории мусобиқа қарор дорад падари Кароматулло Ҳакимов ва ҷараёни рақобати фарзандашро тамошо мекунад. инҷо бале, ана ҳамин аст падари Кароматулло Ҳакимов. як лаҳза барои мову шумо нишон дода шуд, ки бештар дар баъд камфаъолӣ паҳлавони моро инҷо доваришова мекунад. ин то куҷо дуруст буд? фишори охире ки аз ҷониби Гвинашвили буд ба ҳамон хотир. хеле мавқеияти хуб ҳарду ҳам ишғол карданд, аммо вақте ки аз пасгиребон аз пушт доштан барои Кароматулло Ҳакимов мувофиқ биёд, партофташро ҳам метавонад ки инҷо иҷро кунад паҳлавони мо. Кароматулло Ҳакимов имрӯз рақобатҳоро аз даври аввал шурӯъ кард бар муқобили паҳлавони афғонистонӣ Фарид Назарӣ. Муҳаммад Фарид Назарӣ ӯро шикаст дод. Кароматулло Ҳакимов дар даври баъдӣ намояндаи Урдунро ҳам аз сади рӯи худ берун кард ва баъдан 2 маротиба дар риштаи куштини ҷудо ҳам иштирок дошт. 2 маротиба дар риштаи куштини ҷудо ҳам иштирок дошт. 2 маротиба дар риштаи куштини ҷудо ҳам иштирок дошт. 2 маротиба дар риштаи куштини ҷудо ҳам иштирок дошт. 2 маротиба дар риштаи куштини ҷудо ҳам иштирок дошт. 2 маротиба дар риштаи куштини ҷудо ҳам иштирок дошт. 2 маротиба дар риштаи куштини ҷудо ҳам иштирок дошт. 2 маротиба дар риштаи куштини ҷудо ҳам иштирок дошт. 2 маротиба дар риштаи куштини ҷудо ҳам иштирок дошт. 2 маротиба дар риштаи куштини ҷудо ҳам иштирок дошт. 2 маротиба дар риштаи куштини ҷудо ҳам иштирок дош
улуғбек раҳимовро дар марҳилаи ниманиҳоӣ ноком сохт ва баъд даври финалӣ омад ки ҳоло бар муқобили яке аз ҳарифони сарсахт рӯбарӯ аст кароматулло ҳакимов. ва мавқеият барои паҳлавони мо. хушҳолии падарро мебинем дар ин ҳолат. чӣ баҳогузорӣ мекунад довар? паҳлӯ, бале, имтиёзи паҳлӯ барои кароматулло ҳакимов. бисёр ҳам дар ҳамин ҳолат ҳаракати хубе дошт кароматулло ҳакимов ва имтиёзи паҳлӯро ҳам соҳиб мешавад бар муқобили Бека Гвинашвили. пои худро чанг андохт ва то бо охир фишор овард ки ин ҷо имтиёзи паҳлӯро соҳиб мешавад. аммо довари ӯзбекистонӣ ин ҳолатро бадан баҳогузорӣ мекунад. паҳлӯ боз пас гирифта мешавад. ба ҳар ҳол ин бадан пешрафии паҳлавони моро нишон медиҳад, аммо то бо охир агар дифои хуб карда тавонад. вақткушӣ ё дифои хуб ҳам кардан ҳам ҳунаррои шоистаро тақозо мекунад дар ҷараёни рақобат. ишора мекунад ки ин ҷо бадан аст. падари кароматулло ҳакимов. албатта чун мо қаблан ҳам ишора кардем, дар тарбияи фарзанд саҳми хеле бузург дорад Маҳмадӣ Ҳакимов ва ин қаҳрамонӣ барои падар албатта ифтихори бузург ҳам ҳаст, аммо набояд мавқеиятро аз даст диҳад. кароматулло Ҳакимов. ин ҳолат Бека Гвинашвили метавонист ки ба самти қафо партов кунад паҳлавони моро, вале худро аз ин ҳолат ба хубӣ бароварда тавонист. сонияҳои охири ин рақобат ҳастанд. дифоъ ва нагузоштани ҳариф барои иҷрои усул барои кароматулло Ҳакимов хеле муҳим аст. бибинем қиёфаи падарро бибинем чӣ гуна ҳаяҷонзада аст. ва ишора мекунад довари ӯзбекистонӣ ки яктаки худро ба тартиб дарорад кароматулло Ҳакимов. ҳангоме ки аз кароматулло Ҳакимов мо борҳо мусоҳиба гирифтем, дар гуфтор ҳам бисёр хуб аст. яъне забони шево дорад ва фаҳмиши хуб ҳам дорад. ҳангоми сухан гуфтан метавонад ки чӣ гуна бояд суханҳоро гӯяд ва рақобатро боз медорад довари ӯзбекистонӣ. шояд ин ҷо танбеҳ ба паҳлавони мо, бале ба хотири такя гузоштан, аммо ба ҳар ҳол бадан дорад кароматулло Ҳакимов. муҳим он аст ки нагузорад ба Бека Гвинашвили ки иҷрои усул намояд, вале аз ҳад зиёд дифоъ кардан, гурехтан ҳам хатар дорад, чун аз майдон хориҷ кардан ҳам имкон ҳаст. вале Ҳакимов чӣ қуввату тавоне ки дорад, бояд баҳри кашол додани вақти боқимонда истифода барад. аз камарбанд доштан хеле хатарнок аст. бояд иҷоза надиҳад паҳлавони мо, чун Бека Гвинашвили таҷрибаи зиёд дар гӯшини ҷудоро дорад ва метавонад ки дар фурсатҳои охир ҳам партов намояд. сонияи дигар ва ишора ҳам мекунад ин ҷо аз чашмои Маҳмадӣ Ҳакимов агар аҳамият дода бошед, бинандаи азиз, ҳатто ашкам ҷорӣ шуда истодаст. ин ашки шодӣ аст, ашки хушҳолӣ аст, ашки пирӯзии фарзанд аст. ва ҳамин тавр ва кароматулло Ҳакимов унвони қаҳрамонии ҷаҳонро ба даст меорад дар нахустин мусобиқоти бонуфуз чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ ва ҳама хушҳол аст ва ба хотири пирӯзии кароматулло Ҳакимов каф мекӯбанд. воқеан талош дошт, заҳмат дошт, кӯшиш дошт ва имрӯз
арзанда ҳунар намоӣ кард ва тавонист ки унвони қаҳрамониро ҳам ба даст биёрад. ин паҳлавони муваффақи мо ки мо қаблан ҳам ишора кардем, одоби хуб ҳам дорад. ин чиз дар варзиш хеле муҳим аст. талошҳои Кароматулло Ҳакимов билохира натиҷа дод. як бори дигар ёдовар мешавем ки Кароматулло Ҳакимов дар марҳилаи аввал Фарид Муҳаммад Назрӣ аз Афғонистонро шикаст дод. баъдан намояндаи Урдунро ҳам аз садирои худ берун сохт. дар марҳилаи ниманиҳоӣ бошад, Улуғбек Раҳимовро ноком сохт. ин падар аст ва мебусад дасти фарзандро, чаро ки он орзу ва он ормоне ки дошт падар, имрӯз ҷомаи амал пӯшонид фарзанд ва он шабҳои гумон мекунам ки бехобие ки доштанд, тамрин мекарданд, тавсияҳо мегирифтанд, имрӯз ба нуқтаи ниҳоӣ ҳам расид ва Кароматулло Ҳакимов тавонист ки ба ин натиҷаи бисёр ҳам муҳим даст ёбад. ҳарчанд Бека Гивнашвили ки таҷрибаи воқеан хеле зиёд дошт, анамин ҳаракати Кароматулло Ҳакимов тавонист ки имтиёзҳоро ба даст биёрад, имтиёзи баданро, ва ӯро пеш саф гардонад. акнун рақобатҳо ба пуррагӣ пушти сар шуданд. ҳамаи нерӯсанҷиҳо фақат маросими тақдими ҷоизаҳо ба беҳтаринҳои вазни ҷамъи 70 килограмми бонувон ва то 95 килограмми мардон боқӣ мондааст. албатта кафкубиҳо ва ин садо ҳам, ин ҳаяҷон ҳам ба хотири пирӯзӣ аст. خب همین طور نفران موفقی وزن تا 95 کیلوگرم با سفره افتخاری میبرایند. خب اینجا Улуғбек Раҳимов аз Тоҷикистон ва Гуванч Бегалиев аз Туркманистон нишонҳои биринҷиро моли худ карданд. раиси Федератсияи Осиё ва Океанияи гӯштингирӣ Исфандиёр Хоҷаев тӯҳфаҳоро тақдим мекунад, медалҳоро ба онҳо тақдим мекунад. ва нафаре ки нишони нуқраи ин мусобиқаро соҳиб шуд, Бека Гвинашвили ки дар мубориза барои нишони тилло аз Кароматулло Ҳакимов паҳлавони тоҷикистонӣ шикаст хӯрд. ва акнун Кароматулло Ҳакимов паҳлавони тоҷикистонӣ унвони қаҳрамонии ҷаҳонро ба даст овард дар риштаи гӯштингирӣ. ин бачаи ҳуштолаи тоҷикистонӣ ки воқеан ҳунараш шоиста буд дар нахустин чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ ва хеле хушҳол ҳам ҳаст ва имрӯз аз дастгирии мухлисон ман фикр мекунам хушҳол аст. муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммад Толиб Шокирзода тӯҳфаҳои пулиро ба нафарони ғолиб тақдим мекунад. $5000 ба гирандагони медали биринҷӣ, $10,000 ба Бека Гвинашвили ки мақоми дуюмро ишғол кард ва ҳамзамон $20,000 амрикоӣ ба Кароматулло Ҳакимов, қаҳрамони ҷаҳони гӯштингирӣ аз Тоҷикистон. хеле хушҳол аст Кароматулло Ҳакимов, чаро ки талошу меҳнату заҳматҳои чандсолае ки дошт, имрӯз воқеан ҳам ҷомаи амал пӯшид. бо шарофати пирӯзии Кароматулло Ҳакимов ҳоло суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо медиҳад. Sounds the national anthem of the Republic of Tajikistan.
مبارک این ظفر و کامگاری. همینطور بیننده عزیز، آخرین غالبان قهرمانی جهان گوشتینگیری، نخستین چمپیونات جهان گوشتینگیری هم قدردانی گردیدند و با شکوه و شهامت و آن هیجانی که بود این مسابقات سپری گردید و بار دیگر ما دستگیری های بواسطه سرور دولت محترم امومعلی رحمان و توجه بواسطه رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امومعلی را قید میکنیم که واقعا برای جهانی شوی گوشتنی ملی، برای در سطح خوب برگزار کردن نخستین چمپیونات جهان خیلی بزرگ بودند و همکنون منتخب گوشتینگیری تاجیکستان توانست در اولین چمپیونات جهان با گرفتن 4 مدال طلا، 1 نقره، 5 مدال برنجی مقام اول دستاوی را هم مال خود کند. و البته که این پیروزی، این تنتنه، این هنرنمایی که پهلوانان تاجیکستان نشان دادند واقعا هم قابل تحسین و آفرین است. دسته های غالب البته اینجا از حسابی نتایج عمومی قدردانی می شوند. در حیات دستوی و سفره ظفر دعوت بنماییم.